Идомаи барномаҳои Радиои Тоҷикистон. Ассалому алайкум, шунавандаҳои гиромӣ! Ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтори адабӣ аз силсилаи Хониши бадеӣ, асари нависандаи бузурги тоҷик Садриддин Айнӣ, ёддоштҳо дар қироати Абдурашид Хуҷамқулов. Қисми се, гуфтори 51-ум. Ин хона зи хишти кӯҳна андохтам, дар вай ҷашне зи рафтагон сохтам, то аҳли замони мо бидонанд, ки ман як умр ҷавонӣ ба чӣ раҳ бохтам. Муаллиф. Офарин шоириро ба худ касб карда нагирифта буд, аммо барои ҷангондани ду шоир ҳар кадоми онҳоро аз забони дигар ҳаҷв мекард. Чунончи Шоҳин, ки аз шоирони машҳури он замон буд, бо устоди худ Қозӣ Қурбонхони Фитрат бо таъсири шеърҳои сохтаи ӯ ҷангидааст ва дар миёнаи ин ду шоир дар натиҷаи он ранҷиш хеле ҳаҷвиёт ба вуҷуд омадааст, ки ҳар ду ногап шуда аз дунё гузаштаанд. Офарин яке аз норозиёни вазъияти замони худ буда, аз давомкунандагони маҷлиси Аҳмад Махдуми Дониш буд. Ба сабаби иғвогариҳои ӯ лақаби дӯзахиро ба ӯ Дониш додааст. Мирзо Азими Сомии Бӯстонӣ дар Бӯстон ном деҳаи райони Қизилтеппаи ҳозира, ки аз шаҳри Бухоро 40 километр ба тарафи шимоли шарқӣ дар роҳи Кармина воқеъ аст, таваллуд ёфта буд. Ӯ мактаби ибтидоиро дар деҳаи худ тамом карда, тарбияи илмӣ ва адабии худро дар Бухоро гирифтааст. Ӯ баъд аз хатми дарс аввал ба ҳокимҳо мирзоӣ карда, баъд аз он ба дарбори Амир Музаффар ба хизмати муншигӣ, фармоннависӣ кашида шудааст ва дар вақти ҷанги Амир Музаффар ва подшоҳи Россия ба сифати воқеънигор дар ҷанг иштирок намудааст. Фикр ва чашми Сомӣ дар ҷанг кушода шуда, ба қатори мухолифҳои дарбори амир гузаштааст. Тӯҳфаи шоҳӣ ном асари худро, ки ба таърихи амирони Манғит оид аст, ва Дахмаи шоҳон ном асарашро, ки барои пурра кардани Дахмаи шоҳон ном асари Мирзо Содиқи Муншӣ таълиф намудааст, тамоман бо рӯҳи мухолифаткорӣ ва танқиди дарбор навиштааст. Дар даври Абдулаҳад, ки бемазагиҳои амир ва аҳли дарбор боз ҳам хонавайронтар гардиданд, забони танқидии Сомӣ низ тунду тезтар гардида, оқибат аз дарбор ронда шуд ва бемаош дар гӯшаи нокомӣ афтод. Дар вақтҳое ки ман ба хизмати Шарифҷон Махдум даромада будам, умри Сомӣ қариб ба 60 менамуд. Ӯ одами кӯтоҳқомат, миёнагӯшт, сабзиначеҳра буда, риши миёнае дошт, ки сафедиаш аз сиёҳиаш бештар менамуд. Ӯ асарҳои худ ва асарҳои камёби дигарро бо фармуди Шарифҷон Махдум ба вай китобат карда дода, бо музди хизмати ин гуна корҳо фақирона зиндагонӣ мекард. Оилааш калон буда, қути лоямут, яъне хӯроки ками аз мурдан нигоҳдорандаи онҳоро бо сарфи нури чашми пиронаи худ дар китобат таъмин менамуд. Чашми пиршудаи Сомӣ ба ин гуна меҳнати тоқатфарсо, ки маҷбур буд در یک شبانه روز 15-16 ساعت کتابت کند تاب نیاورده عاقبت کور شد و 4-5 سال آخری عمرش را با بسیار سختی گذرانده آخر در سال 1907 در سن 72 سالگیش وفات نمود. شریف جان مخدوم در تذکیره خود بعد از شمردن فضل و کمال او درباره قشاقیش میگوید: عجب این که از خان الوانی در نصیبی نشد مرورا غیر زهر. در صحبت‌های عادی هم همیشه نازکی‌های زبان تاجیکی را با مهارت و به طرز طبیعی کار می‌فرمود. با علمای رسمی به چی چشم نظر کردنی عزیز از بیت زیرین معلوم است که در حق قاضی کلان زمان خود گفته است: گر ببینم چهره قاضی کلان، کوزه آچار آید در نظر. بدبینی عزیز به یک قاضی کلان و دربار عبدالاحد که در آن وقتها در زمان امیری پدرش در کرمینه حاکم بود کشیده شده است. عبدالاحد بعد از امیری بخارا شدنش نیز او را در دربار خود نگاه داشته به منصب‌های گوناگون منصوب کرده است. نظر به خبری اشتراک کنندگان مجلس های شریف جان مخدوم، صهبا همیشه کمبودی های دربار امیر را فاش می کرده است. حتی بعضا در حضور امیر هم از همگویی باز نمی ایستاده است. این خصوصیت های صهبا را شریف جان مخدوم در تذکیره خود با بیت های زیرین عکس کنانده است. فضیلت شعاری غیور و دلیر، به گفتار و کردار چون نره شیر، به نیروی بازوی آن پاک دین، در این عصر نامد بروی زمین. به اظهار حق آشکار و نهان، ندارد حذر از کیهان و میهان. به حدی که در پیش شه زین نسق، کند دایما نشر اعلان حق. این خصلت های صهبا با امیر بی عکس تأثیر نماند. در وقتهای نزدیک بودنش به امیر دربان حضور امیر بود. وقتی که امیر از او رنجید، او را به میرابی شهرود تعیین نمود، چون که او میرابان را به آب فروشی، به خیانت کردن در حق دهقانان عیبدار می کرد. اما میرابی معاشی روی راست نداشت. باید وی هم برای تأمین معیشت خود آب فروشی می کرد. لیکن صهبا این کاری رذیلانه را نکرد و 2 سال به خود سختی را روا دید و به دهقانان خالصانه خدمت کرد. امیر دید که صهبا محبت عامه دهقانان را به خود جلب کرده ایستاده است. او را از وی کار گرفته به شهر میرشب سرداری پلیتسیا تعیین نمود. اما میرشبی منصبی از میرابی هم بدتر بود، چون که اگر میراب از دهقانان پاره خورده تأمین معیشت نماید، میرشب باید با دزدان و قیماربازان شریک میشد و از همین کاری مردار تأمین معیشت خود نموده به امیر هم سالی چند بار پیشکش میفرستاد. صهبا در این هم با کمال پاکی خدمت کرد. تمام اشیای خانه‌اش و اسباب زینت زنش را فروخته فقیرانه زندگی نمود، اما با دزدان و قماربازان شریکی نکرد و به امیر هم پیشکش نفرستاد. در زمان میرشبی وی شهر و اطراف آن آسوده گشته، حادثه دزدی هیچ واقع نشد. به ذم این او احوال گذرها را وعظ و نصیحت نموده با خرج اختیاری آنها شهری را که از اولی بینا شدنش باز شبانه تاریکستان میشد چراغان کرد. چون امیر با این کار هم از صهبا انتقامی معنوی گرفتن نتوانست، او را تماما از کار خالی کرده با اندک معاش عملداری به خانه‌نشینی مجبور کنانید. صهبا در وقتی گوشه‌نشینی خودش زبان تنقیدیش را باز هم درازتر کرد. ناراضیانی دربار به گرد او غن شده بازار شکایتی امیر و وزیر را گرم می کردند. حکومت هم در آزار و ایذای او فرصت می جست و این فرصت هم یافت شد. در سال 1915 با سپارش گماشته سیاسی دولت رسیه پادشاهی قشبیگی او را به حضور خود آورده به بهانه گزیته‌خوانی‌اش تنبیه نمود و از او دستخط گرفت که بعد از آن گزیته نخواند. در اولهای رولوسیای فوریه بنابر خیرخواهی او به رولوسیا، حکومت او را در ارک بخارا محبوس و بعد از چندی به قبادیان райони Шаҳртузи ҳозираи Тоҷикистон бадарға намуд ва дар воқеаи Корисов дар соли 1918 дар он ҷо мақтул гардонид. Зикри Саҳбо ва намунаи шеърҳои вай дар саҳифаҳои 392, 396 намунаи адабиёти тоҷик, чопи Москва, соли 1926 қайд шуда. Шамсиддин Махдуми Шоҳин аз шоирони машҳури ҳамон замон буда, дар вақтҳое ки ман дар хизмати Шарифҷон Махдум будам, мегуфтанд, ки ӯ 34 сола аст. Шоҳин дар он вақтҳо дар доми надимии амир афтода буд, ки озодона бо касе рафту ой карда наметавонист ва бинобар ин хонаи Шарифҷон Махдум ҳам намеомад. Вагарна мегуфтанд, ки то ба дарбор баста шуданаш ҳафтаи як бор ба он маҷлисҳо иштирок мекард. Аммо шеърҳои Шоҳин ҳамеша дар он маҷлисҳо хонда мешуданд ва ҳар шеъре ки ӯ гӯяд, дар рӯзи дуюми гуфта шуданаш ба он ҷо меомад. Ҳамсӯҳбатони Шарифҷон Махдум ҳамагӣ ӯро ба некӣ ёд мекарданд ва ба ман шеърҳои Шоҳин аз шеърҳои ҳамаи он шоироне, ки дар он маҷлисҳо медидам, зиёдтар таъсир мекард ва бо иштиёқи тамом орзу доштам, ки он рӯзгорро ҳеҷ набошад ягон бор бинам. Рӯзе дар регистони Бухоро яке аз хешовандони Шарифҷон Махдум, ки ҳаваскори шеъргӯӣ буд, ба ман Шоҳинро аз дур нишон дод. Шоҳин ба назари ман як одами миёнақади лоғарбадан, миёнариш ва чашму абрӯ сиёҳ намуд. Афсӯс, ки ӯро аз наздик дида ва суханонашро аз забони худаш шунида натавонистам. Баъд аз 2 соли ҳамон воқеа ӯ дар рикоби амир дар Қаршӣ вафот намуд. Зикри Шоҳин ва намунаи шеърҳои ӯ дар саҳифаҳои 352, 372 намунаи адабиёти тоҷик қайд шудааст. Аҳмад Махдуми Дониш, Аҳмади Калла, як каси ғоибе, ки зикри ӯ дар маҷлисҳо диққати маро ба худ бисёр мекашид, ҳамин Аҳмади Дониш буд. Ҳар кадоми аҳли он маҷлисҳо ин зоти бузургро дар ғайбаш ҳам шумо шумо гуфта ном мебурданд ва дар ҳаққи ӯ бо эҳтиром гап мезаданд. Ва ҳол он ки дар мадрасаи Мири Араб аз муллоҳои бошандаи он ҷо дар ҳаққи ӯ бисёр суханҳои бад мешунидам. Ана ҳамин нукта ҳайрат ва таъҷуби маро бисёр меафзуд. Ҳақиқатан ҳам дар як шаҳр, дар як замон, аз як табақа ҳамаи онҳо қатъи назар аз савияи фикри як кас ба ин дараҷа тавсифҳои зидди якдигар шунидан одамро дар ҳайрат меандозад. Як қисми ин табақа Аҳмад Махдумро дар бадӣ шогирди шайтон шуморад, қисми дигараш ӯро дар некӣ ба дараҷаи фаришта мебаровард. Аз бас ки ман аз рӯи дарёфти худ аҳли маҷлисҳои Шарифҷон Махдумро одамони дуруст кирдор медонистам, аз рӯи гуфтаҳои онҳо муҳаббатам дар ҳаққи Аҳмад Махдум рӯз то рӯз зиёдтар ва ҳавасам аз фаҳмидани хусусиятҳои аҳвори ӯ соат ба соат афзунтар мегардид. Бинобар ин дар мавридҳои муносиб аз ҳар кадоми онҳо дар бораи Аҳмад Махдум чизҳо میپرسیدم. نظر به قولی شریف جان مخدوم، باباهای احمد مخدوم از تومنی پیرمست در تقسیمات حاضره، یک قسمی این تومنی سابق برایان خشدوان، قسمی دیگرش برایان شافرکام و باقی ماندهش برایان وابکند همراه گردیده، پیرمست به صفت نام ریان برهم خورده است، از دهه سوخت بودند که آنها در آنجا دهقانی می کردند. پدر احمد مخدوم در خردسالی در مکتب دهه خود خوانده، بعد از آن به بخارا آمده، مدرسه را تمام کرده است و پس از ختم درسها در یکی از گذرهای بخارا امام شده و به طرز دائمی در شهر مانده، از گذری کوچه سنگین بخارا به خود حولیچه تهیه نموده، در آنجا خانه‌دار شده است. احمد مخدوم در گذری کوچه سنگین انا در همان حولیچه تولد یافته است. ترتیب خواندن و ختم درس کردن احمد مخدوم را شریف جان مخدوم به طرز زیرین حکایه می کرد که اینها را نوشته های خودی احمد مخدوم هم تصدیق می کنند. پدر احمد مخدوم او را به مکتب گذرش داده، نیت داشته است که به او قرآن را حفظ کننده قاری کند، اما احمد یک رهه به این کار سر نفرآورده، هر روز از مکتب گریخته به ریگستان و لب حوض دیوان بیگی رفته، به معرکه های قصه خوانان نشسته، از آنجا قصه ها و افسانه ها را شنیده از خود می کرده است. دامولای مکتب به پدر احمد مخدوم فهمانده است که پسری وی در زبانش لکنت دارد، در وقتی گپ زدن و خواندن زبانش میگیرد و اگر او قرآن را حفظ کند قاری بد می شود. بنابراین از بهر حفظ قرآن گذشتن مناسب است. پدر احمد مخدوم به این تکلیف ناچار راضی شده است. احمد مخدوم بعد از خط و سواد برآوردن از مکتب برآمده، به درسهای مدرسه دوام نموده است و در وقتهای درسخوانیش به حسن خط و لوح و جدول کشی هم مشغولی کرده، در اندک وقت خوشخطی گذرا لوحه کشی هنرمند شده است. احمد مخدوم تا به دست درآوردن این هنرها در عائله پدرش که خیلی فقیرانه بوده است زندگانی کرده، بعد از آن که به تأمین معیشت خود امکانیت یافته است، در مدرسه از مدرسه های بخارا حجره یافته، در آنجا به سر خود و مستقلانه روز میگذرانیدگی شده است. او در این دوره حیاتش بیازهای خوشخط نوشته و آنها را با لوح و جدول زیبا زینت داده به طالبانش فروخته تأمین معیشت می کرده است. احمد مخدوم در یکی از نوشتجات خود می گوید مضموناً: من اولها بسیار خسیس بودم. هر چیزی که از کتابت و لوح و جدول کشی به دستم درآید، اندکش را با صرفه‌کاری به احتیاجهای ضروری خود خرج کرده، بقیه‌اش را ذخیره می نمودم و به پول غنداشتن بسیار حریص بودم. در آن میان حادثه ای روی داد که من از بهر پول ذخیره کنی گذشتم. در صحرا عمک بچه ای داشتم که یک جوان پرزوری تنومندی بود. او در وقتی از صحرا به شهر آمده ایستادنش، هنگامی که از دریای زرفشان می گذشته است، غرق شده تلف گردید. این حادثه به من بسیار تأثیر کرد و من در دل خود گفتم که به ناگاه نابود گردیدن آدم ممکن بوده است. در این صورت پول جمع کنی چه در کاری دارد؟ خوش خورده، خوش پوشیده، خوش گذرانیدن بهتر است. بعد از آن حادثه من هر چیزی که به دستم درآید در خودی همان روز صرف می کردم. خود می خوردم و دوستانم را ضیافت می نمودم. من در یک دفتر با دستخط خودی احمد مخدوم دیدم که او در آنجا طرزی به علم نجوم ситорашиносӣ машғулӣ кардани худро ба тарзи зерин ҳикоят мекунад. Мазмунан: ман шавқ доштам, ки ояндаи худро бидонам ва муайян кунам. Бо ҳамин ният ба илми нуҷум шуғл карданро хостам. Аммо устодони ин фан бисёр бахил буданд ва ба осонӣ чизе аз ин фан ёд намедоданд. Ман ба устодони ин фан дуру дароз хизмат карда ва мутолиаи шахсии худро зам намуда, ин фанро ба даст даровардам. Азбаски бахилии устодон бисёр ба ҷонам мерасонд, дар дили худ муқаррар карда будам, ки агар ман ин илмро ба даст дарорам, ҳар касе ки ба пеши ман омада омӯхтани ин фанро хоҳиш кунад, бемузду миннат ва ба зудӣ ба он талаба меомӯзам. Аҳмад Махдум дар он дафтар дар охири ин ёддошти худ мегӯяд: баъд аз он ки ман илми нуҷумро ба даст даровардам, мувофиқи аҳди қалбии худ ҳар касе ки ин илмро омӯхтан хост, ӯро ба шогирдӣ қабул намудам. Аммо афсӯс, ки аксари он гуна талабаҳо ноаҳл баромаданд ва пеш аз он ки аз ин илм чизе ба даст дароранд, фолбин шуда, ҳам худро ва ҳам меҳнати маро нобуд карданд. Ба асоси асарҳои худи Аҳмади Дониш ва ҳамзамонони ӯ, пурра навиштани тарҷимаи ҳоли ӯро ба оянда мавқуф гузошта, мехоҳам он чизҳоеро, ки дар бораи аҳвол ва зиндагонии шахсии ӯ дар хонаи Шарифҷон Махдум шунидаам ва онҳо то ҳол дар ҷое навишта нашудаанд, дар ин ҷо қайд кардам. Аҳволи хусусӣ ва рӯзгузаронии шахсии Аҳмад Махдум, Ҳомидбеки Ҳомид, ки зикраш дар боло дар қатори ҳамсӯҳбатони Шарифҷон Махдум гузашт, ба ман бисёр ёрӣ дод. Ҳомидбек, ки аз бистсолагиаш то он рӯзҳо дар суҳбати Аҳмад Махдум давомат карда буд, дар бораи ӯ бисёр чиз медонист ва азбаски Аҳмади Донишро бисёр дӯст медошт, дар бораи вай бисёр бо завқу шавқ гап мезад ва агар дар хусуси Аҳмад Махдум ба ӯ як савол дода шавад, дар ҷавоб ба якдигар вобаста карда чандин масъалаҳоро кушода мепартофт. Назар ба қавли Ҳомидбек, баъд аз қозигӣ истеъфо дода, аз дарбори амир канора гирифтани Аҳмад Махдум, ба ӯ ба тарзи пенсия китобхонадории мадрасаи Ҷаъфархоҷа дода шуд. Азбаски дар китобхонаҳои мадрасаҳои Бухоро китобе намонда, ба ин сабаб барои китобхонадор коре ҳам набуд, китобхонадор вақфи аз он роҳ ояндаро ҳақиқатан монанди пенсия ҳисоб мекард. Аммо даромади асосии Аҳмад Махдум аз роҳи меҳнати худаш буд. Чунон ки дар боло зикр шуд, ӯ бисёр хушхат ва лаввоҳи ҳунарманд буда, даромади ин пеша хароҷоти валинеъматонаи ӯро мебардошт. Ӯ на танҳо лаввоҳ ва ҷадвалкаш буд, балки рассоми ҳунарманд ҳам буд, ки расмҳои бисёр зинда мекашид. Ҳомидбек як лавҳаи мазҳакаомези ӯро ба ман нишон дод, ки дар ҳақиқат ба ҳайрат афтодам.